ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали мо. иншоалло ҳаматон созе хубе. бародаро, дар навори имрӯза 10 хонаҳои фурӯшиянд ки аз 65000 сомонӣ сар мешавад. аз ноҳияи Данғара ва Калхосободу, Қимсангира, Ваҳдат, Варзоб, айни ҷома. бародаро, ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои пешравии канали мо як дона лайка биҷиқед ва дар канали мо меҳмон бошед, подписатся кунед ва дар шумо чизе ки маъқул аст дар комментария бинависед. иншоалло мо пешкаш шумо мекунем. худо нигаҳбонтон боша бародари азиз. видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. якум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа, маҳаллаи Ғайрат. 14 сотиқ заминаи бародар дар хона ҳай. срочна хонаи фурӯшия мега дар шаҳри Бохтар, маҳаллаи Ғайрат, дар 13.5 сотиқ замин, ду дар хона, кардагӣ тайёр, об, светш, ошёна, аловхона, ҳаммом, ҳоҷатхона дорад. ина бародаро ҳама чира доштааст. нархи хонара 260,000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби хона пурсон шавед. дуюм хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. 4 дар хонаи 5 сотиқ заминаи ванна, ҳоҷатхона, кухнӣ дар даруни хона ҳай. дар левакан, Сарбандай. нархи хона 280,000 сомоние ки бо мега савдо карда мешавад. об, светш доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатам дорад. хонаҳо ремонтош нормалиянд. ина бародаро хутон бинед. ҳама чиз 100%. фақат медрои зиндагӣ мекунӣ, роҳат мекунӣ. касоне ки харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби хона пурсон шавед. хонаҳо пашти евроремонт кардагиянд. ина бародаро хутон дар сурат бинеш. ҳама чиз 100% медрои зиндагӣ мекунӣ бародаро. тамом. сеюм хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар ноҳияи Бустон. 8 сотиқ заминаи бародаро, 4 дар хонаҳай, об, светш доимӣ ҳастаг. ина бародаро хона хайр ремонташ сад нестаг. ина хутон бинед. фақат замини калон дораву хона ремонташ қак безебай бародаро. фақат мегирӣ, ремонт мекунӣ. нархшаш 360,000 сомонӣ мега ки мега бо савдо карда мешавад. ина бародаро хутон бинед. об, светш ҳаст. ҳама чӣ дора мақсада, фақат хонаҳош кам ремонт кардагиянд. касоне ки харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби хона пурсон шавед. нархаш 360,000 сомонӣ бародаро. чорум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар ноҳияи Варзоб, маҳаллаи Такоб. 3 сотиқ замина, 3 дар хонаҳай бародаро. ҷои паластшӯйирам дорад. хона дар ноҳияи Варзоб, шаҳраки Такоб, кӯчаи Салавой ҷойгир мебошад. 3 хонаҳай, 3 хонаи калонай, ҳоҷатхона, кухнӣ, барқ дорад. ҳама чӣ дорад, лустрам дорад. нархиш 120,000 сомоние мега бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед, аз соҳиби хона пурсон шавед. нашод дигар чизош. панҷум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар ноҳияи Ваҳдат, маҳаллаи Дӯстон. 3 сотиқ заминаи 5 дар хонаҳе ки оли хонаҳо ремонтор кардагӣ нестанд, фақат семинблоқати чиндагиам бародаро. 5 дар хона свет дора, об, ай хона ҳамсоя мегзаронӣ. падвал дора. ай сентр 5 километр дур аст. қишлоқи Бустон, пеш заправкаҳай, заправкаи Орион. як криша мезанӣ, зиндагӣ мекунӣ. инами номерода занг занед бародаро. ина касони харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби хона пурсон шавед. шашум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар ноҳияи Вахш, совхози Вахшан меганаш. 8 сотиқ заминаи бародаро, 5 дар хонаҳае ки оли шкатура дигар чизош кардагӣ нестанд, фақат кришаш задагия тамом. об, свет дар наздикишай, документош садан. ҳама чиз мақсад
100% ина бародаро худтон бинед дар тори криша мардум кор кайсан. нархи хонара 200,000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. Бештар маълумот ина дар рӯи экран навистагии ҳамаҷизаш бародаро. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед, бештар маълумотро ами соҳиби хона пурсон шавед. хона ина бародаро худтон бинед нав ремонтай. ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар ноҳияи восе. хона евроремонт дар пишти масҷидай. сари роҳ дай. об светаш ҳаст. кухни, баня, ҳаммом чизеш тайёрай. мошин ҳам алиш ба мошинам алиш мешавад бародаро. хона 6 сотиқ замина 4 дар хона ҳай. 220,000 сомонӣ нархи хонара мега. хонаҳои евроремонт яъне худтон бинед бародаро. касони харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби хона пурсон шавед. документош садан, ягон камбудӣ надорад, фақат медро зиндагӣ мекунӣ, ба мошинам алиш мешидаст. марҳамат бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. ҳаштум хонаи фурӯшӣ. ина бародаро хона қарор дорад дар Данғара. 6 сотиқ заминай бародаро, 3 дар хона ҳай ки об светиш мега дар наздики шай. дар ноҳияи Данғара деҳаи Чартепа. ина бародаро нархша 65,000 сомонӣ мега. документош садан, ягон камбудӣ надорад, фақат шикатур мекунӣ, медрои зиндагӣ мекунӣ. нархи хонара 65,000 сомонӣ мега. касоне ки харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамаи хона дастрас кунед. хонаи хубанд. кришаш полни задагия, фақат медрои ҳамиш мехарӣ, шикатур мекунӣ я раҳрӯ мекунӣ, медрои зиндагӣ мекунӣ. нархаш 65,000 сомонӣ. нӯҳум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар ноҳияи Ҷайхул, Қумсангир. 15 сотиқ заминай бародаро, 7 дар хона ҳай. об светаш доимӣ ҳаст. дар пешаш мактабай, завод ҳам дар пешаш будааст. нархша 550,000 сомонӣ мега ки мега бо савдо карда мешавад. об светаш доимӣ ҳаст. ягон камбудӣ надорад бародаро, фақат медро зиндагӣ мекунӣ. даруни хонаҳоро бинед. касоне ки харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби хона пурсон шавед. даҳум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар Ҷалолдини Балхи Румӣ. деҳаи ноҳияи Калхосободиш меган ё ҳамитари чизо бародаро, дар Калхосободай мақсад. 5 сотиқ заминай, 5 дар хона ҳай. хонаи забинӣ 5 иборат мебошад. 5 дар хона иборат мебошад. ҳоҷатхона, ҳаммом, анҷомхона, ҳавзи об, срочно чизу чораша, ҳам чизи чораш ба филм фурӯхта мешавад бародаро. нархша 280,000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касони харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед. ҳазор раҳмат барои ҳамаи дастгирии шумо бародарои азизи ман.